дуруд бинандаҳои азизу арҷманд, дуруд ҳаводорони футболи тоҷик, шаби ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Ин барномаи 90 дақиқа аст ки ҳамин ҳоло ба таври мустақим аз шабакаи варзиш манзури шумо мегардад. Мавсими имсолаи чемпионати мамлакат байни дастаҳои Лигаи олӣ ба анҷом расид ва рӯзи 9 декабр охирин бозӣ ҳам дар футболи Тоҷикистон, яъне дар бозии ниҳоии ҷоми кишвар баргузор шуд ва Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 дар овертайм Истиқлолро шикаст дод ва панҷумин бор барандаи ҷоми кишвар гардид. Имрӯз дар барномаи 90 дақиқа мо атрофи албатта пирӯзии дастаи Хуҷанд ва чӣ гуна музаффар шуданаш дар ин бозӣ гуфта мегузарем ва ҳамчунин проблемаҳое ки дар соли ҷорӣ буд, аз ҷумла нокомии баъзе аз дастаҳо, бошгоҳи футболи Кӯктош ва Душанбе ки Лигаи олиро тар гуфтанд. Ва ин хотир мо ба студияи барномаи 90 дақиқа даъват намудем Алиёр Ашурмуҳаммадов ки дар соли 2021 дар 3 тими кишвар фаъолият карданд ва ҳамчунин коршиноси ҳамешагии футбол, коршиноси ҳамешагии барномаи мо Субҳон Хоҷамов. Хуш омадед ба барномаи 90 дақиқа ва пеш аз он ки мо атрофи мушкилотҳои асосии футболи мамлакат ҳарф задем, хуб мехостем андаке дар мавриди дидори дастаҳои Хуҷанд ва Истиқлол гуфта гузарем ки ин бозӣ 9 декабр барпо шуд дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлоли Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва Хуҷанд ғалаба кард, ғалабае ки онҳо арзанда буданд. Хуб барои ман чизи воқеан ҳам ғайриинтизор он буд ки варзишгоҳи 20-солагӣ пур аз мухлисон буд. Нобаст аз он ки мухлисон чӣ гуна ба варзишгоҳ омаданд, аммо мо аҳсан мегӯем ба мизбон ки чунин як тантанаи футболро ташкил карданд. Хуб чӣ чиз шуморо дар он ҷо ҳайрон кард дар бозии финалии ҷоми кишвар? Алиёр, агар шумо мегуфтаед хубтар мешуд. Ман дидам ин бозиро, рости гап дидам ки бартарии дастаи Хуҷанд бисёртар буд дар ин бозӣ. Ба фикрам ин аз дастаи Истиқлол вобаста буд, барои он ки мо дидем ки даста пурра набуд, барои ҳамин мушкилии зиёд буд. Баъд боз ман фикр мекунам ки майдонам на он қадар хуб буду, барои ҳамин мумкин барои ҳамин нашуд бозии Истиқлол ва бартарии Хуҷанд намоён буд дар ин бозӣ. Шумо мутмаин ҳастед ки вазъи майдон ба бозии дастаи Истиқлол таъсири манфӣ расонид? Хай дар ҳамин фасли тирамо, дар фасли тирамо ҳам не, фасли зимистон моҳи декабр даромад ва дар ин моҳ ман фикр дорам ки майдон ҳам қадар қарор ҳам қадар майдонро нигоҳ доштан ҳам мумкин аст. Дар ҳамин фасл беҳтарин ҳам буд. Бале, дар майдони ин майдони сунӣ нест, майдони табиӣ аст. Ба ҳамин хотир дар ин ҳолат нигоҳ доштан майдон хеле душвор мебошад. Ва дар ҳақиқат агар мо дар барномаи қаблӣ, агар ба барномаи қаблӣ аҳамият диҳем ва чӣ тавр Истиқлол ба ҷоми Тоҷикистон, ба финали ҷоми Тоҷикистон тайёр истода буд ва чӣ тавр дастаи Хуҷанд. Ва агар аҳамият диҳед, мо вақте ки гуфтем ки Хуҷанд зинаи дуюмро ишғол кард ва маълум шуд ки онҳоро ки ягон дастаи дига, яъне ба онҳо наздик шуда наметавонад ва онҳо чемпион ҳам шуда наметавонанд, онҳо як мақсади дига гузоштанд, онҳо барои ҷом талош бурданд. Ва агар аҳамият дода бошем, ду бозии охирон то ҷом онҳо ба бохт дучор шуданд. Ва охирон аз клуби маркази варзиш Артиш. Бале, онҳо дар сафар бо дастаи Равшани клуб бозии ҷавобии нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон мағлуб шуданд ва дар сафар аз дастаи клуби маркази варзиши Артиш. Ин яъне вақте ки сармураббии роҳбарияти даста як мақсад мегузоранд, яъне дар чемпионат ҷои дуюм ва ба роҳ ёфтан ба финал, онҳо ин конро анҷом доданд ва мехостанд ки боз аз ин ҳам зиёдтар, яъне ҷомро ба даст оранд ва тамоми таваҷҷӯҳи худро ба ҳамин яъне равона карданд ва мо дидем ки онҳо дар ҳақиқат зиёдтар талош карданд дар ин майдон ва муваффақият ба тарафи насиби онҳо шуд ва бозӣ хеле хуб нишон доданд. Ба кадом дастае ки дидем мо дар ҳақиқат дастаи Истиқлол дастаи асосииш пурра набуд, ба хотире ки аз ҳайати асосӣ 5 нафари бозингар гӯё ки бозӣ накард. Масалан Ларин набуд, Мишенка, Алишер Ҷалилов, Манучер Сафаров ва Адад Ҳанонов.
бале 5 нафар ман фикр дорам ки агар онҳо дар майдон қарор медоштанд бозӣ мумкин ки дигар сурат мегирифт. ба ҳар сурат ҳамин ҳайате ки Истиқлол дорад нисбат ба Хуҷанд пурқувваттар ҳам буд. дар ин ҷо ягон кас намегӯд ки Истиқлол ба кадом ҳайат баромад. ҷомро ки соҳиб шуд. онҳо чӣ коре кардан накардан яъне соҳиби ҷон шуданд. ва имрӯз дар соли 2021 дар тарихи футболи тоҷик номнавиз мешавад ки дар 2021 дастаи Хуҷанд дорандаи ҷоми Тоҷикистон аст. агар аз рӯи ҳаят гап занем, масалан бисёре аз бозингарони Истиқлол таҷриба доранд, таҷрибаи зиёдтар, ҳатто зиёдтар аз Хуҷанд, вале он қадар бозии хуб нишон дода натавонистанд. як бори дигар аҳамият дед дар ҳайати дифои Истиқлол. яъне Искандар Ҷалилов ба майдон дар ҳайати асосӣ баромад. Зоир Ҷурабоев ва Зоир Ҷурабоев ягон мушкилӣ надорад барои ин ки ҳам таҷрибаи бозӣ дошт дар ҳама бозиҳо, яъне бозӣ карда истода буд. дар ин ҷо Назаров Аҳтам Назаров ба хотире ки лат бардошта буд. агар аҳамият дода бошем ба дастаи Персиполис ки дар майдони шаҳри Душанбе онҳо бозӣ карданд, дар ҳамон бозӣ лат бардошт ва дар хеле бозиҳо бозӣ накарда буд. Искандар Ҷалилов ҳам ҳамохел дар тамринҳои мунтахаби миллимон лат бардошт ва яъне ҷарроҳиам дид. ба ҳамин хотир ман фикр дорам ки ба онҳо яъне ҳамон игравои ритм мегӯянд, яъне дар тонуси ҳамон игравои набудан ин. хуб як соли дигар ҳамин аст ки аминам таъсир кард. як соли дигар ҳамин аст ки масалан шояд барои Истиқлол ҷон нодаркор буд. чаро Мишенко ва Ларинро онҳо пеш аз финал ҷавоб доданд. мисол шартнома ба ин ҷо расид ва онҳо ба истироҳат рафтанд. хуб мо намедонем ки онҳо бармегарданд ё на, аммо агар Истиқлол мехост барои финал онҳоро нигоҳ медошт. инро аз роҳбарияти дастаи Истиқлол пурсон шудан дар кор аст. ман фикр дорам ки вақте қарордод ба анҷом мерасад, онҳо легионер ҳастанд ва мумкин ки Истиқлол дар оянда ба онҳо шартномаро давом додани нестанд. мо намедонем ин чизро. ба ҳамин хотир мо ягон гапи мисол хеле гуфта наметавонем ки онҳо барои чи ҷом дар кор буд, ҷом дар кор набуд. вақте ки қарордод ба анҷом мерасад, онҳо яъне на даста на ба якдигар яъне ягон эътироз кардан наметавонанд. ба ҳамин хотир ман фикр дорам ки онҳо ба як қарор омаданд ва онҳоро ҷавоб доданд. хуб биёед акнун ҳайати миёнаи ҳам Хуҷанд ва ҳам Истиқлолро қиёс мекунем ки кадомҳо беҳтарин буданд. хуб ба нимуфизатгарони дастаи Хуҷанд мутаваҷҷеҳ мешавам. масалан Эҳсон Бобоев, Кароматулло Саидов, Нозим Бобоҷонов, Далер Ёдгоров, инҳо дар ҳайати аввалия бозӣ карданд, баъдан Ҳоҷибой Зиёев ва Комрон Турсунов ба майдон омаданд. хуб ба назари шумо фарқияти бозии нимуфизатгарони Хуҷанд аз Истиқлол дар чӣ буд? масалан ин ҷо Далер Ёдгоров 68 дақиқа бозӣ кард, вале се нафари дигар 120 дақиқа ва Эҳсон Бобоев 102 дақиқа ҳунарнамоӣ карданд. хуб чӣ фарқият доштанд ки инҳо пурра бозиро зери назорати худ гирифтанд ва нисбат ба нимуфизатгарони Истиқлол бартарӣ доштанд? онҳо тезтар бозӣ мекарданд. нимуфизатгарони Хуҷанд тезтар бозӣ мекарданд ва идоракунии тӯб беҳтар буд аз ҷониби онҳо. хуб як соли дигар мумкин одат карданд дар ин майдон, барои ҳамин онҳо тезтар буданд. яъне онҳо беҳтарин буданд дар ҳамин рақобат. аммо суол ҳамин аст ки чаро онҳо ба тими миллӣ даъват намешаванд агар беҳтарин буданд? тими миллӣ бояд мураббии тими миллӣ гап занад. барои чӣ даъват намешаванд? савол барои дар ин ҷо чӣ бояд даъват намешаванд? Кароматулло Саидов гоҳ даъват мешаванд. масалан даъват шудааст. Далер Ёдгоров дар тими мунтахаби 23 солҳо аст. баъд аз 23 солҳо ки ӯ чандон хуб надурахшид, шояд сетоди мураббиён гумон карданд ки ӯ дигар дар ҳолати хуб нест. дар ҳайати тими миллӣ буд, аммо ахиран даъват нашуд. ман фикр дорам ки Эҳсон Бобоев ҳам ба фикрам барои тамринҳо даъват шуда буд як бор. ин бозингарот ман мегӯям ки дар ҳақиқат барои дар рӯйхати яъне дар рӯйхати калони тими миллӣ ин нафарҳо ҳастанд. хуб биёд акнун нимуфизатгарони дастаи Истиқлолро мебинем ки дар ин бозӣ 5 нафар бозӣ карданд. Шервонӣ Мабадшоев, Амирбек Ҷурабоев, Риёта Нома, Шаҳром Сулаймонов ва баъдан 31 дақиқа бозӣ кард Шарифбек Раҳматов. хуб агар Шарифбек Раҳматовро ҳисоб накунем ки ӯ дар дақиқаи 79 ба майдон омад, дигар бозингарон ҳатто таҷрибаи Лигаи Қаҳрамонҳои Осиёро доранд. Шервонӣ, Амирбек, Риёта Нома ва Шаҳром Сулаймонов. аммо чаро онҳо дар ин бозӣ чандон хуб дурахшида натавонистанд ба назари шумо?
این فوتبال است. باز یک بار دیگه میگم که این فینال است و کدومی که بسیارتر کوشش کند در میدان بسیارتر میخواهد همین بازی رو یعنی با فایده خود حل کند. ما باز یک بار دیگه میگم که برتری در دسته خوجان بود. با کدام خودی خوجان در همین میدان دویم بازی خونگی رو در همین میدان قبول میکند، تمرین ها رو در همین میدان برگزار میکند و این میدان با آنها یعنی خونگی هست. در استقلال اکثریت بازی ها رو در میدان صنعی میکنند. اگر همین بازی در میدان صنعی باشد استقلال میتونست با همین هیئت موفق شده. این رو یگان کس پیش بینی کرده نمیتواند. ما در برنامه قبلی هم گفته بودیم که در اینجا یگان کس پیش بینی کرده مثلا علی رشمانov در آغاز برنامه گفتن که میدان تاثیر رسانید برای استقلال. اگر در میدان صنعی با فکر من بازی دیگر خل میشد. با فکر من استقلال هم در نیمه دوم وضعیت خوب داشت. که رستم سایرов یک دو وضعیت خوب داشت. همین بازی دیگر نمود میبود راستی گپ. اگر در حقیقت اگر رستم سایرov وقتی که حساب 0-0 بود دو بار با دروازه‌بان از طرف چپ برآمدم راست یکم گفتی هایون که برآمد و استفاده بردن نتونست. اگر رستم سایرov در وقتش اگر گل رو با ثمر میرسوند بازی تماما دیگر رنگ میگرفت. خب به نظر شما قیاس با حملگران دسته استقلال حملگران خوجند بهتر بودند؟ حملگری خوجند سردیوک بود برای اون بسیارتر همین چه بگم گلوبینا یعنی که توپ رو قبول میکرد بسیارتر در قبول توپ بود. например جهانگیر و سایرов با فکرم این منوچهر و سایرov منوچهر جلیل و سایرov کمتر توپ رو اداره میکردن. این برای اون که دفاعگران خوجند بهتر بازی کردن در خط حمایت. اگر اهمیت داده باشیم در اول منوچهر قطعی سایرov هر دو حملگر در پیش بودند. بعدتر یعنی منوچهر همچون چهارم دفاع نیم محافظتگر با مرکز میدان فر آمد و سایرov تنها در پیش بود و بازی آنها در قسم دوم برای با عکس الهجوم ها توجه کرده بودند. به همین خاطر آنها کمتر عقب نشینی کردند. چرا ویتالی لفچنکو دستور داد که باید استقلال توسط خط دفاع بازی کنند؟ مثلا استقلال بیشتر در نیمه میدان خود بازی میکرد و حریف رو قبول میکرد در نیمه میدان خود. مثلا آنها اقتداری همچون رقم یک بازی کردن در میدان داشتند یا نه؟ در حقیقت داشتن، لیکن باز یه بار دیگه میگم که سرمربی خودش انتخاب میکنه تاکتیکای بازی رو و او خوبتر میدوند در کدام سطح بازیگرای او قرار دارد. عین حال و من فکر دارم که او به همین خاطر آنها رو یعنی عقب نشینی کرد، گفت که مثلا از برای عکس الهجوم ها. لیکن اگر اهمیت دهیم وقتی که تماشا میکردیم ویتالی لفچنکو حرکت میکرد، میگفت که بالاتر بازی کنید، یعنی بسیار عقب نشینی نکنید، کمتر با پیش برایتون. به همین خاطر من فکر دارم که جسمانی تیاری جسمانی آنها هم به همین بازی یعنی تاثیر رسوند. یعنی آنها اگر در پرس کنفرانس اگر صحبت ویتالی لفچنکو رو اگر گوش کرده باشید، او گفت که ما نمیخواهیم بازی رو با پنالتی بریم. یعنی ما تیاری پنالتی ندیده ایم و میخواهیم که بازی رو در وقت اساسی انجام دهیم. اما بازی استقلال نشون داد که برعکس. درست. با من فکر دارم که استقلال برای 120 دقیقه بازی کردن با فکر من تیار نبود. بسیار هم چیز من گفتنیم که کنارهای خوجند بهتر بودن از در مورد فوتبالبازان کناری گفتید در پایان رقابت هرچند ما هم گمان داشتیم که یکی از بهترین بازیگران همین واخوری بازیگر کناری خوجند میشود، نعیمجان ابراهیمزاده، اما در آخر معلوم شد که دروازه‌بان دسته خوجند دلیر باروتوف بهترین بازیگر همین واخوری شد. چه نظر دارید در مورد انتخاب دروازه‌بان همچون بهترین بازیگر این واخوری؟ در اونجا یعنی کمیسر بازی بود، اینسپکتور بازی بود، یعنی کوردیناتور بازی بود. آنها انتخاب میکنند. با نظر آنها
далел барои ба назари шумо чӣ? дар ҳақиқат ба назари ман гуфти шумо ки Иброҳимзода ки дар ҳақиқат бисёр корҳои мушкилро анҷом дод дар ҳамин бозӣ, ҳам дар хатти дифоъ, ҳам дар хатти ниммуҳофизат ва ҳам дар хатти ҳуҷум бисёр яъне ёрдами худро ба дастаи худ расонд ва ҳамон голе ки зада шуд, боз ҳамон аз зарбае ки Иброҳимзода зад ва ту баргашт, Зиёев яъне ба самар расонд. Ман фикр дорам ки дар ҳақиқат ба фикри ман Иброҳимзода буд, лекин як бор дига мегӯям ки дар он ҷо мутахассисо буданд ва онҳо машварат карданд ки ба ки диҳанд ва ин ба фикри ман ягон вай надорад, гӯям ки баҳс надорад. хуб ташаккур ба хотири он ки гол сар Сердюк буд, барои ин ки ин фикри ман барои ин ки ба назарам Хуҷанд 4-5-1 бозӣ мекард, Сердюк ҳама кора кард ки ин бозингарои мобайна центральный защитникар қариб ҳамаи тӯпоя ба худ мегирифт, қабул мекард ва паси камбекам буда возврат мепас тӯпро яъне қабул мекард ва ҳама ҳуҷумҳое ки бадтар анҷом медод аз тарафи Сердюк сар мешуд. дуруст аст. Каноро ҳам ва ин фикри шахсии мо аст роҷеъ ба интихоби беҳтарин бозингар. Ба ҳар сурат хуб мо як бозии хубро ҳам дидем ва бисёриҳо ҳам назари худро баён карданд ки воқеан ҳам баргузории финали ҷоми Тоҷикистон ҳар сол агар дар ҳамин минтақаи Тоҷикистон шавад, боз таваҷҷӯҳи мухлисон ва ҳаводорони футбол зиёдтар мешавад. ёд надорам ки охирин бор ҷоми Тоҷикистон финалаш дар Хуҷанд кай буд, масалан дар чанд соли охир ин аввалин бор аст ва ин гуна мухлисони зиёдро албатта дар бозии тими миллӣ мо дида будем. Унҷо бо Кореяи Шимолӣ агар хато накунам бозӣ карда буд 10 сол муқаддам ва боз дигар мусобиқаҳои байналмилалии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ва дар оянда агар боз финали ҷоми Тоҷикистон дар дигар минтақаҳо ҳам баргузор шавад, ҳавасмандӣ зиёдтар мешавад, таваҷҷӯҳи гӯем ки мухлисони футбол ҳам аз дигар минтақаҳои Тоҷикистон ба футболи тоҷик бештар мешавад. Хуб ин таъсир дорад. Дуруст, ба фикри ман гузарондаи суданд. Ман ёд дорам дар шаҳри Ваҳдат буд, дар шаҳри Исор буд, Бохтар ҳам буд, дар шаҳри Хуҷанд ҳам буд, камтарак пештар бисёр мумкин ки солҳои 2005-6 агар хато накунам дар шаҳри Хуҷанд ҳам баргузор шуда буд. барномаи 90 дақиқаро идома медиҳем бинандаи азиз ва мо атрофи бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон гуфта гузаштем ки Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 Истиқлолро шикаст дод ва ҳамин тавр маротибаи панҷум барандаи ҷоми кишвар гардид. ёдовар мешавем ки Истиқлол ва Хуҷанд соли оянда Тоҷикистонро дар мусобиқаи байналмилалии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё ва ҳамчунин ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё муаррифӣ мекунанд ва дар пайи ин дастаҳо ҳамчунин клуби марказии вардиш Артиш аввалин маротиба дар таърихи мавҷудияти худ дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё иштирок мекунад. Ба ин дастаҳо барор мехоҳем ва акнун атрофи баъзе аз мушкилиҳое ки дар соли 2021 футболи мамлакатро ва махсусан лигаи олиро фарогир буд ҳарф мезанем. Алиёр Ашурмаҳмадов мураббие буданд ки имсол дар 3 дастаи лигаи олӣ фаъолият карданд: клуби маркази вардиш Артиш, тими Куктош ва баъдан Душанбе. Хуб, агарчи фаъолияти шумо дар дастаи Артиш бо он қадар натиҷаҳои хуб ҳам яъне анҷом ёфта бошад, аммо дар Куктош ва Душанбе фаъолияти шумо хеле тез ва зуд ба анҷом расид ва он ҷо баъзе мушкилиҳо ҳам боис ба рафтани шумо шуданд ва саросадоҳо ҳам дар мавриди он ки дар дохили ин даста миёни бозингарон он қадар нофаҳмӣ зиёд аст ва баъзеҳо ҳам ибрози андеша мекунанд ки ин ҷо айб дар бозингароҳо аст, айб дар роҳбарияти даст аст. Хуб, шумо шоҳиди ҳамин гуна ҳолатҳо будед ва мехостем аз забони шумо бишнавем. Мегӯянд сухан аз забони Луқмон хуш аст. Хай аввалаш ҳар як мураббӣ, сармураббӣ аз натиҷа вобаста аст. Барои ҳамин ки набошад, чӣ хеле ки вай мураббӣ набошад, натиҷа натиҳад вай бояд равад аз кораш, барои ин ки бояд нофаҳмӣ ҳаст. ҳамон одамое ки дар курсии эҳтиётӣ мешинанд бо
баҳс мешавад, касе ки дар майдон бозӣ мекунад, яъне ки баҳс ҳаст, нофаҳмӣ мешавад, ин ҳаст, лекин натиҷа дар ҷо якум аст. баъд вақте ки мураббӣ мебинад ки натиҷа наметиҳад ва нофаҳмӣ байни даста основной состав, ҳайати асосӣ хати агар нофаҳмӣ бошад, ӯ мебинад ки ман бисёр ин чизҳоро дидам ки нофаҳмӣ буд. Дар ин нофаҳмӣ бо вобастагӣ чӣ гӯям, имсол ин бисёр ба назари ман омад, ин нофаҳмӣ. Проблемаи ман дар он аст ки ман дар рӯ гап мезанам ки ту он талаботҳое ки ман талаб мекунам ҷавобгӯ нест. барои ман рӯ ба мегӯям, барои ҳамин баъзеҳо ба ин намефорад. Ман медонам хафа мешаванд. ин дар дастаҳое ки ман будам, ман ЦСКА намегирам, ЦСКА тайёрии хуб дид имсол. бачаҳо хеле ман дидам ки то охири мавсим ҳамашон қариб бозӣ мекарданд, ҳамашон ва яке аз муваффақиятҳои клуб ҳам ин натиҷаи кори шумо буд, зеро сарҷамъ кардани ҳайат. сараввал шумо ҷамъ кардед, хуб натиҷа нашуд ва баъдан мураббиёни дигар давом доданд. хушбахтӣ он аст ки ҳамон бачаҳое ки аз аввал аз декабр сар карданд тайёриро, дидам ки ҳамашон дар ҳамин бозӣ буданд, ба ғайр аз дарвозабону боз як ҳамлагари дигарро гирифтанд. дастаҳое ки аз лига ғалтиданд, дар он ҷо чӣ гӯям, ман росташа мегӯям ки дар ҳар як қариб даста гурӯҳҳое ҳастанд ки корҳое мекунанд ки ба футболи мо зарари калон мерасонад. калонтарин зарар. аламовар он аст ки инро баъзе легионерҳо мекунанд. ин ҳаст, ин ҳама медонанд, намедонам барои чӣ мо наметавонем ин корро барҳам додан, барои ин ки ин рушди моро ман мекунад, рушди моро, прогресс, пешравии моро, ин ҷавононе ки дар бо ин легионере ки мо гирифтем, хусусан аз Узбекистон, рости гапро гӯям, дар душанбеам аз Молдавия буданд, онҳоям хеле ба ин кор машғул буданд. Рости гап, ин бисёр корҳои нодуруст карданд дар бозӣ. Яъне шарт мегузоштанд ба бозие ки онҳо бозӣ мекарданд, яъне ба истлоҳ агар шарт мегузоштанд, байни худ гап мезананд. ин чизи хеле безеб. мо бояд футболамонро дӯст дорем, барои ҳамин росташа гап занем. инро як хел кардан ман кардан дар кор ки ин ба рушди ҳамин ҷавонон мерасад. ҳозир бисёр кас инро медонанд. баъзе инҳое ки бо таҷриба ҳастанд, инҳо ҳозир мураббигӣ мегузаранд, например уже инҳо ба ҳам ин кор мерасад. инҳоям ба худашон мебинанд ки кор мекунанд, ба ин во мехӯранд ки кор мекунанд, а натиҷааш нест. мебинӣ ки легионер вақти дар ду қисм ягон пардохт намекунад, аз чап аз рост, вақте мебинӣ ки дифоъгар кораша иҷро намекунад, намедавад аз пушти, чӣ гӯям, договор мекунанд. ба бозиҳо шарт мегузоранд, ба истлоҳ ставка мемонанд. ин ҳаст. аламовар он аст ки ҳамон президентҳои клуб ки ҳамин мисол оҷи дар Кутош ҳамаша пул меябад, пулҳози бисёр қин ёфтанд, баъд вақташ ба бисёр қин доданд. ин мардаки хуб меёбад сум. Куктош музди маоши бозингаронро сари вақт медод? сари вақт ҳам маоша медод, ҳам бозӣ агар ғалаба баъди бозӣ рӯзи дигар пул меёфт медод. аламовар он аст ки ҳамин одама ино гирифтанд то ин дараҷаро оварданд. барои ҳамин ба фикрам ҳамин одамо дигар дар футболи мо бояд набошанд, барои ин ки онҳо уже фикри соли оянда доранд, боз омаданиян ҳамин ҷоё, боз ҳамин расво кардани ҳамин футболи моро. хуб,
шумо мураббиён ҳастед, шумо собиқ бозингарони тими миллӣ ва даставои кишвар будед. Хуб чӣ тавсия медиҳед? Чӣ кор кардан дар кор ки ҳамин пеши ҳамин роҳи ҳамин корро гиранд? Масалан дар Федератсияи футболии Тоҷикистон ҳаст ягон ниҳоде ки бо ҳамин корҳо машғул шаванд ва бозингаронро сахт муҷозот кунанд ки дигар барои дигар футболбоз дарси ибрат шавад? Чӣ тавсия медиҳед? ба фикри ман онҳо ҳамашон онҳо хаёл мекунанд ки ҳеҷ кай инро намедонанд. Ин дурӯғ аст. Ҳама инро медонанд. Онҳо якдигарро медонанд. Мо дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунем. Мо дар можно сказать ҳама якдигарро медонанд. Агар ҳама бо якдигар гап мезананд, баъд якташ хафа мешавад, баъд дар бораи дигараш нақл мекунад. Инам ҳаст. Инам ҳаст. Ин кор аз ин ҷо не, дар ин ҷо нест. Ин кор аз он ҷо омадааст. Аз хориҷа, росташа гӯем, аз хориҷа омадааст. Аз он ҷо хабар метиҳанд чӣ кор кардан дар кор, ину ҳамин корро мекунанд, иҷро мекунанд. Барои ин ки гурӯҳҳо ҳастанд. Гурӯҳҳо ҳастанд, онҳо уже например мемонӣ дар даста состав ҳаята дастара мемонӣ, бовар кунед 6 кас бозӣ намекунад, 5 кас бозӣ намекунад. Чӣ мебинӣ, баъди бозӣ инро нигоҳ мекунӣ, анализ мекунӣ, инстанта мебурори ҳамон коэффициент действия, мебурори ҳамаша. Баъд мебинӣ ки ӯ дар например 1 соат бозӣ мекунад, ман мебинам дар ки ягон пардохт намекунад ё ки ягон паси ҳалол намедиҳад, худро барканор мекунад, ҳамон ҷое ки задан дар кор ҳамлагар намезанад. Рости гап як бозӣ буд, Боизхата Куктош бозӣ мекард. Дар ноҳияи Рӯдакӣ? Дар сафар. Баъд легионери Эсхата ҳамлагар, дар ёдам нест кадом. Тураев бошад. Пример, да, просто пример. Ҳамин мегирад, як ба як мебурад. Дарвозабонро фире медиҳад. Ворота холӣ. Гола намезанад. Интизор мешавад ки защитник биёд. Рости гап. Защитник мебиёд, подкат мекунад ва мезанад защитник ба. Мураббиё ина мебинанд, мураббиё Эсхата. Ҳамон вақт ва ҳалиш мекунанд. Барои он ки коэффициенти бояд бозӣ, мо бояд бурем якум қисма. 1-0. Мо ҳам хел мебурем. Дуюм тайм мо ҳамон бозингаро ки якум тайм бозӣ кардан, ҳамон легионерро дуюм тайм бозӣ намекунанд. Мо 3 мехӯрем. 3-1 мо мағлуб мешавем. Хуб, баъд аз ҳамон ҳам фикр мекунам Акобир Тураев аз тими Эсхата рафт. Шояд ҳамин чиз ҳам муаммо аст ки барои мо ҳоло рӯшан нест ки чаро дар нимаи мавсим аз тими Эсхата рафт. Хуб, шояд пеши роҳи ҳамон бозиҳое ки дар ширкатҳои букмекерие ки дар Тоҷикистон ҳастанд ҳаминро гирифт ва бозиҳои моро дар ҳамон тақвими ҳамонҳо нагузошт ё чизи дигар? Ин чизро таҳлил кардем. Дар рости гап дар Тоҷикистон на он қадар суми калон ба ин ҷудо мешавад ва ин қадар суми калон яъне қабул намекунанд. Ва ҳозир Алиё Рашид Маҳмадов гуфтанд ки ин чизро аз яъне давлатҳои хориҷӣ яъне ба онҳо маслиҳат мекунанд ва кадом натиҷае ки дар кор аст, дар кадом дақиқа ягон корро мисол анҷом додан дар кор аст, ба онҳо ба фикр маблағи калон ваъда мекунанд. Ва дар ҳамон ҳолат яъне онҳо ҳамин корҳоро анҷом медиҳанд. Ва ман фикр дорам ки агар ба фикри ман имкониятам хеле душвор аст, агар мумкин бошад ки ҳамин чемпионати Тоҷикистонро аз тамоми ҷаҳон агар мегирифтанд ҳамин чизро, яъне дар ширкатҳои букмекерӣ, яъне дар система агар намешуд, дар ҳамон ҳолат мумкин ки гӯем ки мешуд. Дар ҳақиқат вақте ки ту мисол бозиро яъне ягон ҷои маслиҳатӣ нест, ягон ҷои мисол маблағи ягон кас маблағ ба бурд ё ки ба бохт монда наметавонад, барои ки дар система нест. Дар ҳамон ҳолат мумкин ки футбол тоза шавад. Ва ин корро кардан хеле душвор аст, барои ин ки дар ин ҷо яъне мо дахолати барои ширкатҳои хориҷӣ дахолат кардан наметавонем. Онҳо дар системаи худшон ворид мекунанд ва агар аҳамият диҳем, ба фикрам дар ҳамон системаи букмекерӣ тамоми чемпионатҳои ҷаҳон ҳаст.
ба ҳамин хотир инро вай кардан намешавад. лекин дар ин ҷо Алиё Рашмадов гуфтанд ки дар аламовар дар чӣ аст ки дар ин ҷо легионерҳо ба ҳамин корҳо машғуланд ва ман фикр дорам ки бо кадом натиҷае ки набошад дастаи эсхата ҳамин корро анҷом дод. Мураббӣ, сармураббӣ вақте ки дид ки ҳамлагар ба ҳамин кор машғул аст, дарҳол иваз кард. Ман фикр дорам ки ҳамин гуна бозингароро дар ҳамон ҳайат мондан лозим нест. Ва мо медонем ки ҳамин мумкин ки мо ба мағлубият дучор шавем. ҳамон наврасон, ҳамон ҷавононе ки дар ҳайати захиравӣ бозӣ мекунанд, анде ҳамон бозӣ кунанд ва ба онҳо дар шавад. Ман фикр дорам ки агар вақте ки шубҳа мешавад, вақте ки ягон дар ҳамин маврид мисол суҳбат меравад ки ҳамин фалон нафарҳо ба ҳамин корҳо машғул ҳастанд ва сармураббӣ дида истод ки дар ҳақиқат онҳо дар тамринҳо дигар хел кор мекунанд ва дар бозӣ тамоман дигар бозӣ нишон медиҳад. Ман фикр дорам ки ин бозингароро аз даста пеш кардан лозим аст. Дуруст аст, ҳамин гуна кор кардан лозим аст, чунки Федератсияи футбол яке аз бозингарони дастаи Душанберо масалан умрбод аз футбол берун кард. Легионер буд ва ҳамин гуна ҳолат боз гуфтанд хеле зиёд аст. Хуб, вақте ки ҳамин шубҳа пайдо мешавад аз ҷониби мураббӣ, аз ҷониби роҳбарияти даста, хуб муроҷиат намекунед ба ниҳодҳои дахлдор ки ҳамин корро бояд санҷанд ва дигар футболбозонро ҳам рӯйрост бояд ҷазо бидиҳанд ки фалон бозингар барои шарт гузоштан ба бозӣ аз ҷониби ниҳоди мазкур ҷарима карда мешавад, 1 сол, 2 сол ё 5 сол аз футбол яъне маҳрум мешавад. барои ин далел дар кор аст. Вақте ки бедалел аз ягон кас мисол барои ягон кас туҳмат кунад ё ин ки мисол шубҳа дошта бошад, ин далел шуда наметавонад. Дар ин ҷо факт лозим аст ва ҳама ҳамон далелу фактҳоро агар рӯи коғаз биёрем ё ки ҳамон далелҳо яъне исбот шавад, ҳамон фактҳо исбот шавад, дар ҳамон ҳолат метавонанд ки ҷазои дар ҳақиқат ҷазои сахт додан лозим аст ки як умр аз ҳамин футбол ки барқарор кардан лозим аст ки барои дигарҳо дарси ибрат шавад. Не, масалан Алиё Рашмадов гуфтанд ки вақте бозӣ мешавад, мебинӣ ки аллакай фалон бозингар ҳамин гуна имкониятҳоро гол намезанад ё партоб намекунад ва маълум аст аз масалан ҳамон бозии ӯ. Намешавад масалан ӯро тафтиш кунанд, ҷустуҷӯ кунанд. Хай ин кори якрӯза дурӯза нест, масалан кори якҳафтина ва сохторҳои қудратӣ ҳам тавонанд ба ин чиз кӯмак карда ба дастаҳо. Не, ман нагуфтам ки ҳамаи легионерҳо, ман инро намегам. Ман чиро дидам, чиро муқоиса кардам, чиро фикр кардам, чиро дидам, ҳамаша чиро дидам, ман гап мезанам дар бораи касеро дидам. Ман мехоҳам ки ин одамо дигар дар ин ҷо набошанд. Футболи моро поймон. Ман медонам ки бачаҳои маҳаллӣ ҳам ҳастанд. Бовар кун, бачаҳои маҳаллӣ ҳам ҳастанд, ҳамдигарро мешиносанд. Ман ба фикрам ки мумкин федератсияам дорад ки ҳамин одамо барои ҳамин ин доказательная база ҳаминаш мушкил аст. Факто ҳамин дар кор ки барои ин ки ин рост гуфт ҳамкорам ки инҷо дар ин ҷо нест. ин аз он ҷо, ин аз хориҷа аст. Барои ҳамин ман дидам, ман шунидам, медонам ҳамаша чӣ хел мешавад, чӣ хел мебаранд ин корро, чӣ хел ба майдон мебаранд, чӣ кор мекунанд, коэффициентҳо, маэффициентҳо, ин ҳамаш бисёр ин таъсири худро ба футболи мо мерасонад. Хуб, дар Коктош ҳамин гуна буд, дар Душанбе ҳам овозаҳо пайдо шуд ки ҳамин ҳолат хеле зиёд аст. Шумо он ҷо рафтед, вале фаъолиятатон чандон зиёд тӯл накашид. Ҳамин боис шуд ки 4-5 бозӣ буд тамом. Ҳамин ҳолат буд. Дар Душанбе ҳам. Дар Душанбе ҳам легионерҳо онҷо ҳамин корро ба фикрам пеш мебурданд. Барои ҳамин бисёр қиин буд, мушкил буд. Барои ҳамин фикр мекардам ҳамин қабидани онҳо ин акун кори мо нест. Мураббӣ бояд бозиро монад ва вақте ки ман мебинам ки даста бозӣ кард дар сатҳи баланд аст ва онро тайёрӣ мекунам, ман медонам ки бояд ин хел бозӣ нашавад, лекин онҳо мебирояну байни якдигар
маслиҳат мекунанд ҳеҷ чӣ карда намешавад. خب شما گفتید که بعضی از لیگионерон مشغول همین کار بودند. میتونید اسم آنها رو گفته؟ اسمیون از کوکتوش چورتا اینو خیال کردن که آخر با میبروین از این وضعیت. بله. راستی گپ. فکر کردن که آخر با لیکن وقتی تو این کارو کنی مشکل است با سطح خود اومدن. بله. این رو باید بفهمند. فوتبال این شوخی نیست. برای همین وقتی تو استابیل همه وقت این کارو میکنی خودت با نادانی میدوزی. این بعد این راستی گپ پارسال همین ریگار تداست. تیمی خیلی خوب بود. از например من استراشان با کار میکردم اینو از ما بهتر بودن راستی گپ. بله حیاتی خوب داشت. راست میگم. بعد راستی گپ همین کارم از اونجا بسیار من شنیدم این کارم بود. پارسال گذشته هم این کارو بود. برای همین من میخواستم اون وقت رو گپ زنم که این بس کردن در کنه که نمیشه. میگم که این رو ما باید نکنیم. نمیدونم برای کی در کار برای چی در کار پست жалко همین جوانان چیزی слово اینو میدونید من چند 5 ساعتی نگاه میکنم هر یک بازی من میبینم که باید همون پرداخت کند همون پاس تیاد وقتش با نمیتیاد میبینی که از 5 متر تو ورود 3 متر تو ورود نمیزند. چه گپه؟ لیچ همین لگیانوی همین در کوکتوش بودن اینو باید دیگر با فوتبال ما اجازه دادن. خیلی اینا ممکن اگون دسته گیرد شدن لیکن اینو پشتشون خیلی نمیشود دیگر. بله. نه باید گپ زنیم. چی با اونها میخپن در روان جای خودشون با هم خیکنن نمیتونن میترسن. بله در کشورهای همسایه همین گونه بود و برهم زدن همین چیز رو. مثلا بسیار از بازیگران رو یعنی اونها با فکت و دلیل ها یافتند و همین چیز الکی از بین رفت و امید میبندیم که در ما هم با کارهای گویم که تیز و گویم که برای ماندن یک برنامه خوب از مثلا دستای لیگ اولی همین چیز برهم داده میشد. ولی بالاتر گفتن که بسیار دشوار است ولی باید پیشنهاد کرد فکرهای خود رو با نهادها که باید این طور کردن. مربیان ما بسیار مربیان پرتجربه هستند. مربیانی هستند که الکی سهم خود رو گذاشته ایستادن در فوتبال مملکت و باید این چیز رو سرجم شد و یک جو باید به این چیز راه نداد چون که این کار یک نفر دو نفر نیست. روی حل همین پرابلم را یافتن لازم است. درست. حتما لازم یافتن لازم است برای اینکه علی راشد محمدوف درست قید کردن که برای پیشرفت برای رشد فوتبال این تاثیر منفی میرساند. منفی سخت میرساند برای اینکه در حقیقت وقتی که در بازی برای باید با تمام کوشش تلاش‌های خود رو با بازی روانه کنید. آنها فکرهای آنها در تمام در دیگر طرف است که باید کدام کارها رو آنها در بازی انجام دهند. و همین خود آنها فکر آنها در بازی نیست و فکر آنها تماما در دیگر سمت روانه است. به همین خاطر من فکر دارم که راه حل این پرابلم را یافتن لازم است و فکر و عقیده متخصصان رو با هم آورده با یک فکر آمدن لازم است که یک قرار یک اون گویم که چورهای ضروری بله اندیشیدن لازم است که این پرابلم را تستر برهم دادن لازم است. من میفهمم که فینانس و وضعیت ما در تاجیکستان اونقدر خوب نیست. مبلغ‌های کلان نیست. در دسته ها. در دسته ها راستی گپ همین بسیار وقتا پول задержки так что منم از یک طرف میفهمم این بچه‌ها رو لیکن از دیگر طرف خیلی این باید همه وقت نباشد که نمیدونم بسیار همین کاری جزئی رو برای همین خواهش هم نیست در لیگ اولی کار کردن برای که میدونی که وجود گروه ها هستن یکدیگر را میشناسن وجود چند سال همین کار کار شدن بسیار قیمت است. که در اینجا یک چیز دیگر است مثال دستایی که در حقیقت 4 ماه 5 ماه
маош сари вақтӣ намегиранд. На он қадар да ҳамин кор яъне даст задаанд. яъне дастаи клуби маркази варзиши артиш ҳам онҳо 3-4 моҳи охир яъне нагирифтанд. дастаи файзканд ҳам низ ҳамин тавр аст. дастаи коктоши ноҳияи рӯдакӣ сармураббӣ гуфта истоданд ки онҳо сари вақт маоши худро мегирифтанд ва пулҳои ҳавасмандкунониро пас аз бозии ғалаба онҳо мегирифтанд. аммо ба ин корҳо даст мезаданд. барои чӣ онҳо ба ҳамин кор даст мезаданд? ман дуруст мефаҳмам ки онҳо вақте ки маош 5 моҳ нест, онҳо оила доранд, мисол маҷбур мешаванд ки ба ягон кори дигар даст зананд, мегӯем ки хай маҷбур шуданд ки ба ҳамин кор даст заданд. вақте ки маошро сари вақт мегирӣ, пули ҳавасмандкунониро сари вақт мегирӣ, барои чӣ ту бояд ба ҳамин кор даст занӣ? ба ҳамин хотир ман фикр дорам ки дар ин ҷо на фақат легионерҳо гунаҳгор ҳастанд. дар ин ҷо футболбозои маҳаллӣ ки мо ҳастанд, онҳо бояд нангу номуси ҳамин шаҳрванди тоҷикистон ҳастанд. онҳо бояд ҳар яктаи онҳо нангу номуси яъне нангу номус бояд дошта бошанд ки барое ки ҳама чиз на барои як хотири онҳо нест. дар майдон аз беғарзи онҳо яъне 10 нафар дига аст, дар ҳайати захиравӣ 10 нафар дига нишастааст. онҳо ҳам оила доранд. дар ин ҷо 1-2 нафар ба ҳамин кор машғул аст, 20 нафар яъне аз ҳамин зарар мебинад ё ин ки 30 нафар зарар мебинад. ман фикр дорам ки ба ҳамин хотир агар онҳо виҷдон медоштанд, ба ҳамин даст кор яъне ба ҳамин кор даст намезаданд. ба ҳамин хотир ман фикр дорам ки ҳамон бозингароне ки дар ҳамин маҳаллӣ ҳастанд ва дар ҳамин тимҳо қарор доранд, онҳо вақте ки ҳамин чизро мефаҳманд, ман фикр дорам ки онҳо бояд гӯянд ки ба ин кор даст назананд, мо аз ин чиз дур ҳастем ва ин чиз барои мо тамоман чизи бегона аст. дар ҳамин ҳолат ба фикрорам ба ҳамин самт яъне равона кардан лозим аст. як фикрҳои ман гуфта истодам ки дар ин ҷо бозингарои маҳаллии худамон ҳам гуноҳи калон доранд. ин кор бо ман гуфтаниам ки ҷавон шуда истодааст. ҳамин ҷавононе ки бозингарони ҷавон иноям уже мефаҳманд ин корро чӣ хел кардан. ҳамин нашаламовар аст. барости бисёр ҷои афсӯс ҳам ҳаст ва мутаассифона баъзе аз бозингароне ки ҳоло нав қадамҳои худро ба футбол гузошта истоданд, онҳо аллакай на барои бузург шудану на барои футболбозӣ касбӣ шудан, балки бо ҳамин роҳҳо карьераи футболбозии худро ҳам ба анҷом мерасонанд. ин бисёр ҷои афсӯс аст ва умед мебандем ки бо пешниҳод бо он гуфторҳое ки шумо кардед дар соли ҷадид ҳамин чиз ҷиддитар гирифта мешавад ва сари даъвати легионерҳо ҳам роҳбарияти дастаҳо кӯшиш мекунанд ки ба хатогӣ роҳ надиҳанд, чунки бубинед як хатогӣ метавонад ҳатто ба афтиши як даста аз лигаи олӣ ба лигаи якум шавад. ин бисёр аламоварам ҳаст ки гуфта мешавад ҳоло Куктош шояд дигар фаъолият накунад, чунки роҳбарияти даста ҳам дилхунук мешаванд аз ин чизҳо ва намехоҳанд фаъолияти худро идома бидиҳанд. ва албатта дар соли 2022 ки боз ду дастаи дигар аз лигаи якум ба лигаи олӣ омаданд ба ҷои Куктош ва Душанбе, ман фикр мекунам онҳо ҳам бояд ҷиддитар дар ин масъала муносибат кунанд, ҳам дастаи Регарта даст ва ҳам дастаи Равшани Зафаробод, чунки ин ҳолат читавре ки шумо гуфтед як бору ду бор нест, борҳо аллакай мешавад ки дар футболи мо пурпечитоб шудааст. бовар кунед моям дилшикаста шудастем асли сармураббиё. барои чӣ? барои ин ки ман ба беҳтар ман равам якум лига кор кунам ки унҷо хеле коро нест. унҷо медонӣ ки ту месозӣ, медонӣ ки ину корро намекунӣ. дар ин ҷо уже кам ҷазир шудааст. хайрият ки шумо ин масъаларо бардоштед. хуб, ба ҳар сурат боз дар барномаи оянда албатта мо дар ин маврид гуфта мегузарем, чунки то оғози саршавии мавсими нави чемпионати мамлакат ҳам фикр мекунам 1-2-3 моҳи дигар боқӣ мондааст. омодагии дастаҳо ҳам шурӯъ шуда истааст ва мебинем ки боз кадом легионерҳо ба кадом дастаҳо даъват карда мешаванд. аз ширкати шумо дар барномаи 90 дақиқа изҳори сипос мекунем барои баёни андеша ва бовар дорем ки дар оянда масъулини лигаи миллии футболи Тоҷикистон, Федератсияи футболи мамлакат
бо албатта мутахассисони варзидаи футболи тоҷик ҳамин чизро мавриди баррасӣ қарор медиҳанд ва сари ҳамин масъала ҷиддитар муносибат мекунанд. Ташаккури зиёд ва бинандаи азиз, ин барномаи 90 дақиқа буд ки роҷеъ ба бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон миёни Истиқлол Хуҷанд ва ҳамчунин баъзе аз мушкилотҳое ки болотар коршиносони футбол гуфта гузаштанд барои шумо пешкаш кардед. То нашри навбатии барномаи 90 дақиқа сеҳатмонду пирӯз бошед.